اقدام نوبتی از مغازه بهترین. اکنون مول‌های تکنیکی باز هم دسترس است. در مغازه مول‌های تکنیکی بهترین تخفیف ایدانه اعلان شده است. تلویزیون پلازماوی، ماشین‌های جمع‌شویی اتومات، چنگ‌کشک‌های گوناگون و غیره. فرصت را از دست ندهید. میزبان می‌توانند مول‌های تکنیکی را به طریق کارت پلاستیکی، نقدی و یا کردیت دسترس نمایند. سراغ ما شهر خوجند، کوچه آزادی، پهلوی فاکولته فیلولوژی تاجیک. تلفن برای ارتباط 92 730 7770 و 92 779 90 60. ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. ин лаҳза шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба ҷиноятҳои сӯйқасд ба одамкушӣ, дуздӣ, халлобӣ ва дигар намуди ҳуқуқвайронкуниҳо барои худ маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо мо рухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. баҳси манзил ва захмӣ кардани хола аз ҷониби ҷиян. якум зарбаро ба сари холам задам. холам дар инҷо хоб буд. тасарруфи 75 чорвоҳои сокинони ноҳияи рӯдакӣ ва боздошти гумонбарон. хоб будам дар хона озадаки говоро овардем. баромдун хабитум ки оғоли ма бастан ки занам бедор шид. Занам бедор шид гуфт исломи гово дуздӣ яд. Баро агар набуро мен сода зам назан. Ма говоро оғол буро овардам. муноқишаи ҳамдеҳагон дар ноҳияи панҷба корзанӣ анҷом ёфт. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. баҳси манзили падарӣ дар ноҳияи рӯдакӣ ба ҷинояти вазнин анҷомид. сокини 27-солаи шаҳри ваҳдат бо табар хола ва шавҳари ӯро захмӣ кард ки айни ҳол ҷабрдидагон бо бардоштани ҷароҳати сахти ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ мебошанд. эҳсон абдуллозода ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. тақсимоти мерос байни ворисоне ки меҳру муҳаббати байни якдигариро коста намуданд ҳамеша бо созиш ва муросо анҷом наёфта, дар баъзан маврид байни меросхӯрон баҳсу муноқиша рух медиҳад. ҳатто ин баҳсу муноқишаҳо метавонад ба содир гардидани ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин оварда расонад. чунин як ҳодисае гӯшнод шунид ва ҷинояти махсусан вазнин дар ҷамоати деҳоти чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ содир гардид ки саривақт бо баргузор намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи рӯдакӣ ошкор ва гумонбари ҷиноят дастгир карда шуд. шаҳраванд Тиллобердиев Алиҷон, сокини 27-солаи ҷамоати деҳоти Карим Исмоили шаҳри Ваҳдат, шаби 10 январи соли 2021 аз рӯи хусумати шахсӣ ки дар заминаи тақсими мерос ба вуҷуд омадааст, бо мақсади аз ҳаёт маҳрум намудани холааш Пиромқулова Раҳима соли таваллудаш 1972 ва аъзоёни оилаи ӯ бо табар ва мояи сӯзишвории мусаллаҳ ба хонаи истиқоматии онҳо воқеъ дар ҷамоати деҳоти Чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ шабона ворид шуда, холааш Пиромқулова Раҳима ва шавҳари ӯро бо табар зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонидааст. бо бедор гардидани дигар аъзоёни оила гумонбар натавонистааст ки қасди ҷиноятии худро хотима бахшад. дар натиҷа ҷабрдидагон бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карда шуданд. якум зарбаро ба сари холам задам. холам дар инҷо хоб буд. сарш дар инҷо. ин барои сарш расид. Бо чӣ задед? ба тавар. баъд дар он ҷо язнам хоб буд. ӯ чорзону када хест аз овози баровардаи холам хест суни ма нигоҳ кард. ай барои баъд зарба задам. Чӣ хел задед? Ишора ба кунед. тавар. Чӣ хел нишон дед? ба тавар задам. суни ма нигоҳ кард. тоб хӯрд. аз ин барои сарш тавар расид. манзили меросие ки аз падар ба фарзандон Пиромқулова Раҳима ва модари Тиллобердиев Алиҷон мерос монда буд, ба арзиши $28,000 амрикоӣ фурӯхта шудааст. тақсимоти он байни хоҳарон норозигиро ба миён оварда боиси хусумат ва дар натиҷа қасди аз ҳаёт маҳрум намудани хола аз ҷониби хоҳарзода гардидааст. вобаста ба ҳолати мазкур дар прокуратураи ноҳияи рӯдакӣ бо дастрасии моддаи 32-104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне сӯйқасд ба одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. дар ноҳияи панҷи вилояти хатлон низ муноқишаи ҳамдиҳагон ба корзанӣ анҷом ёфт. ду нафар бародарон ҳамсояи худро лату кӯб кардаву аз ин қонеъ нагардида боз ҷабрдидаро бо корд захмӣ намуданд.
офоқи қодириён аз ноҳияи 5 дар ин хусус гузориш омода кардааст. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 ду нафар аз сокинони ҷамоати деҳоти озодагони ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбар дар қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ дастгир карда шуданд. инҳо бародарон Амина Фарҳод соли таваллудаш 1993 ва Аминзода Дилшод соли таваллудаш 1999 мебошанд. номбурдагон санаи 12 декабри соли 2020 бо маслиҳати пешакӣ аз рӯи ҳиссиёти авбошона бо Саид Муродов Ҳикматулло соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки 5 аз сабаби муноқишаи ба миён омада мавриди латукуб қарор медиҳанд ва Аминзода Дилшод бо корди дар дасташ буда ба бадани Саид Муродов чанд маротиба зарба мезанад ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунанд. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. айни замон нафарони гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи 5 парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида корҳои тафтишотӣ идома доранд. фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди ворид гардидани муроҷиати ҷабридагон ҷинояти силсиладуздиҳо ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ ба кормандони милитсия имкон дод ки фаъолияти ба ҷомеа хавфноки як гурӯҳи ҷиноятпешаро барҳам зананд. ҳамкоронамон оиди чорвудуздӣ дар ноҳияи мазкур гузориш омода кардаанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ дар пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ хусусан содир кардани ҷиноятҳои дуздии чорвоҳои мардум саҳми назаррас доранд. милитсияи ноҳияи мазкур барои боздошти содиркунандаи ҳамин намуди ҷиноят ки 7 сокинони ноҳияи Рӯдакӣ аз аввалҳои моҳи декабри соли 2020 то 3 январи соли равон зарар дида буданд, фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шахсияти 8 нафар гумонбари силсиладуздиҳоро муайян кард. ҳаракатҳои пинҳонкоронаи ба ҷомеа хавфноки гумонбарон ҳоҷи Муродов Усмон соли таваллудаш 1994, Лақаев Алиҷон соли таваллудаш 1995, Лақаев Зубайдулло соли таваллудаш 1972, Каримов Солеҳ соли таваллудаш 1984 ва Исоев Савриддин соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи мазкур мебошанд, ошкор гардид. гумонбаршудаҳо бо истифода аз нақлиёти боркаши тамғаи газ 53 рақами қайди давлатиаш 3506 ВА07 ки ба яке аз гумонбарон Исоев Савриддин тааллуқ дорад, дар ҳудуди ноҳияи мазкур дар 15 ҳолат аз оғилхонаҳои сокинони ҷамоатҳои Лоҳур ва Чоргултепаи ноҳияи Рӯдакӣ 57 сар моли майда ва 18 чорвои калони шохдори аҳолиро тасарруф карданд ки арзиши зарар расонидаи онҳо ба ҷабридагон зиёда аз 200 000 сомониро ташкил медиҳад. аз ҷумла шаби 17 декабри соли 2020 ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо маслиҳати пешакӣ бо роҳи ғайриқонунӣ вориди оғилхонаи Шаҳрванд Умаров Муҳаммад воқеъ дар деҳаи Наврӯзи ҷамоати деҳоти Лоҳури ноҳияи мазкур гардида 20 сарв гӯсфанду бузи соҳибхонаро тасарруф кардау ҷои ҳодисаро тарк карданд. тарзи дуздиҳои гумонбаршудагон якранг буда оғилхонаҳои наздик ба шоҳроҳ ҳадафи дуздон қарор мегирифт. ҷиноятпешагон ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки худро идома дода санаи 3 январи соли равон ғайриқонунӣ ба манзили истиқоматии Шаҳрванд Сафаров Қамардин воқеъ дар деҳаи Мингиҷари ноҳияи Рӯдакӣ дохил гарда аз он ҷо 8 сар чорвои калони шохдори ҷабридаро тасарруф карданд. шаби 3-4 шабона соати 11 шаб аз хона баромада ба тарафи оғил нигоҳ карда мебинам дари оғилам ҳӯй мерам гобори хабар мегирам 8 гови шохдори калон нест. гумонбаршудаҳо нишондод медиҳанд ки молу чорвои дуздидашуда бо истифода аз нақлиёти боркаши Исоев Савриддин ба ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон интиқол меёфт ва дар молбозори ноҳияи мазкур фурӯхта мешуданд. ман ронандаам дар 53 зиёда аз 5-6 бор гов бурдем гуруҳи дуздӣ як бораш моли майда будем 22 моли майда будем. ёдовар мешавем ки боздоштшудагон маблағҳое ки бо роҳи дуздӣ ба даст оварданд дар марказҳои дилхушӣ сарф намуданд. ҳам маблағҳое ки шумо бо роҳи дуздӣ ба даст меоред ба куҷо сарф мекунед? шам мерафтем ресторанаш мешитем мехӯрдем кайф карда ҳамсонда мегаштем. соати чанд буд шумо дар бори девор шуд? гӯяи ҳақам 12 шаб буд. хоб будам дар хона ҳозанада ки говора овардем баромдум хайбатум ки оғоли ма бастан ки занам бедор шид. занам бедор шид гуфт исломи гово дуздӣ кардем. биро агар набиро милисиёда занг мезан. ман говора оғол биро овардам. чӣ қадар моли майда чӣ қадар моли калон як
як чанд ҳолат шад бигӯед ки 18 тамоли майда бурдам, як бор 8 дона гов бурдам, як борига 6 та бурдам, як борига 4 та. чӣ қадар маблағ аз молҳои дуздидашудае ки шумо ба савдо мегузоштед? 500 сомон мошини майда моду медодем, 1200 сомон мошини калон медодем, мондагиша тақсим мекардем. дар идомаи корҳои оперативии ҷустуҷӯи чапдастӣ боз як гурӯҳи чорводуздонро кормандони милитсия ошкор намуданд. инҳо ҳамроҳи муҳаммад қаҳорзода, маҳмадалӣ бовалӣ ва давлатзода аҳлиддини назриддин исқоматкунандагони ҷамоати деҳоти сарикиштии ноҳияи рӯдакӣ мебошанд. боздоштшудагон шаби 3 декабри соли 2020 бо мақсади дуздӣ яъне тасарруфи ниҳонии молу мулки ғайр аз оғилхонаи шаҳрванд субонқулов раҳимқул сокини ҷамоати деҳоти эсанбой 20 сар чорвои хурдро тасарруф карда тариқи сабукрави яке аз гумонбарон ба ноҳияи мир Саид Али Ҳамадонӣ интиқол доданд. ҳангоми дар молбозори ноҳияи Ҳамадонӣ фурӯхтан, кормандони милитсия аз ин амали ҷинояткоронаи онҳо пай бурда, онҳо молҳои бурдаашонро партофта мегурезанд. ҳангоми мо молҳои дуздидашударо ба бозор бурда савдо мекардем, коргарони милитсия ба бозор даромада, мо молҳоро партофта гурезем. бо ошкор намудани ҳаракатҳои ҷиноятӣ, мақомоти милитсия қисме аз чорвои дуздидашударо ба соҳибонаш баргардонданд. айни ҳол 16 ҳолати ҷинояти дуздиро тафтишот ба ин ду гурӯҳи ҷиноятпеша нисбат медиҳад. аз 16 далели дуздии чорво 75 чорво манбаи ризқу рӯзии мардуми деҳот тасарруф шудааст. вобаста ба ин тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишоти пешакӣ идома дорад. дар шуъбачаи тафтишоти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Восе нисбати Чӯянов Шамсимат соли таваллудаш 1993 иstiqomatkунандаи деҳаи Тугараки ноҳияи мазкур тибқи талаботи моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. ин ҷиноятпеша пеш 2 маротиба суд шуда бошад ҳам ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз такроран даст ба ҷинояти дуздӣ задааст. боздоштшуда аз манзилҳои истиқоматии сокинон ва аз назди бозору корхонаҳои давлатӣ дучархаҳои ҷабрдидагонро тасарруф карда онҳоро фурӯхтаву аз ин ҳисоб зиндагии худро пеш мебурд ва бо ин кирдори ҷинояткоронаи худ ба ҷабрдидагон беш аз 10 000 сомонӣ зарари иқтисодӣ расонидааст. мавриди зикр аст ки номурда дар 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар дониста мешавад. ба ҳамин монанд дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон низ 3 нафар ҷавонон барои дуздии чорвоҳои сокинони ноҳияи мазкур боздошт гардиданд. ҷиноятпешагон дар 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ даст дошта ба ҷабрдидагон зарари калони иқтисодӣ расониданд. Офоқи Қодириён дар ин хусус гузориш омода кардааст. дуздӣ амали пастунангин буда шахсоне ки даст ба ин кирдори ҷиноятӣ ва амали ғайриинсонӣ рӯ меоранд, андеша аз он намекунанд ки назди қонун ҷавобгӯ ҳастанду барои ҳамеша дар чашми аҳли ҷомеа залилу хор мегарданд. дар асоси аризаҳои шаҳрвандон оиди аз тарафи шахсони номаълум дуздида шудани чорвоҳояшон аз ҷониби кормандони шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 3 нафар аз сокинони ҷамоати деҳоти узуни ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбарони ин ҷиноят дастгир карда шуданд. шаҳрвандон Раҷабов Зарровиддин соли таваллудаш 1989, ғиёсов Мирзо Раҳим соли таваллудаш 1984 ва Сафаров Тоир соли таваллудаш 1989 мебошанд ки дар 7 ҳолати дуздии чорвоҳои сокинони ноҳия даст доранд. ин 3 нафар бо маслиҳати пешакӣ дар муддати моҳҳои ноябр ба декабри соли 2020 аз заминҳои хоҷагии деҳқонии сокинон ва манзилҳои истиқоматиашон чорвоҳои калони шохдорро тасарруф намудаву фурӯхта маблағҳои ба даст овардаашонро ба фоидаи худ сарф карданд ки бо ин кирдори ҷинояткоронаашон ба ҷабрдидагон зарари калони молӣ расониданд. ма 7 сар гови ҳамдиҳақҳоямро дуздида фурӯхтам. дар 2 ҳолати дуздӣ гов даст дадам. аз гувоҳи ҳамин фурӯхтан 1800 сомонро додам. сокини 41-солаи ноҳияи Рӯдакӣ Азизов Сироҷиддин ки пеш барои содир кардани кирдори ҷиноятӣ адои ҷазо кардааст, мебоист роҳи дурусти зиндагиро интихоб мекард, вале баръакс номбурда даст ба ҷиноятҳои дуздӣ ва қаллобӣ задааст.
чунончи номбурда маротибаи аввал моҳи июли соли 2017 бо мақсади дуздӣ бо роҳи ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматии Шаҳрванд Раҳмонов Фаридун истиқоматкунандаи деҳаи Зарнисори ноҳияи Рӯдакӣ гардида аз он ҷо 3920 сомониро тасарруф кардааст. Дастгиршуда ҳаракатҳои ҷиноятии худро идома дода, ин навбат дар бозори Сафинаи ноҳияи мазкур бо роҳи фиреб ба боварии Шаҳрванд Ибодов Абдусаттор сокини ноҳияи Рӯдакӣ даромада худро соҳибкор муаррифӣ карда аз ӯ 1750 сомонӣ гирифта ваъда додааст, ки баъди харидории масолиҳи сохтумонӣ ва ба манзилаш расонидан маблағи гирифтаашро барзиёд бармегардонад. Ҳамин тариқ ӯро фиреб додааст. ин навбат ӯ бо роҳи фиреб ба боварии Шаҳрванд Шеров Пирмуҳаммад сокини шаҳри Ҳисор даромада ба баҳонаи он ки гӯё дар ҷайбаш пули сомонӣ надорад 900 сомониашро гирифта ваъда додааст, ки пас аз иваз кардани асъори хориҷӣ маблағашро бармегардонад. айни ҳол ин қалоби макор боздошт ва нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. бо пешниҳоди матлаби мазкур аз тамошобинони барнома эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки касе агар аз ин нафари мардумфиреб ҷабр дидааст, метавонад ба милитсияи маҳаллӣ зисти худ муроҷиат кунад. новобаста аз он ки мардумфиребӣ ва бесаводиҳо ба гумроҳӣ бурдани шаҳрвандон аз ҷониби баъзе ба ном муллову табибон аз ҷониби кормандони милитсия ошкор гардида тавассути воситаҳои ахбори омма пешкаши шаҳрвандон гардонида мешавад, вале ҳанӯз ҳам бархе нафарон ба чунин муллову табибон бовар намуда, ҷои оне ки барои дармонбахшии бемории худ ба беморхонаву назди табибони касбӣ раванд, боз ба назди чунин ашхоси бесавод ва мардумфиреб рафта дар назди хонаҳои онҳо соатҳо мунтазир мешаванд. аз ҷониби кормандони шуъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Тоҷикобод боз як нафар ба ном мулло ошкор гардид. Шаҳрванд Идеев Шариф соли таваллудаш 1962 истиқоматкунандаи деҳаи Қалъаи Сурхи ноҳияи Рашт на маълумоти динӣ ва на дунявӣ дошта ба хондани даму дуо ва навистани тумору таштоб машғул гардида аз ин соб фоида ба даст меовард. ҳангоми пурсиш маълум гардид ки ҳуқуқвайронкунанда ҳатто навиштаи худро хонда наметавонад. дар ҳамин коғазпорае ки бо ҳуруфҳои арабӣ ё ин ки форсӣ навишта шудааст, маънои онро сарфаҳм меравед ё ки не? дар бораи чӣ гуфта шуд ба мо пешниҳод мекардед? ман нисқош як марта гуфтагӣ меам кидам ай вақта ҳар кадом як нисқаем дод ки мақсад яъне рӯбардо ки ягон вақт дар кор мешавам. бо кадом мақсадҳо ин гуна кирдорҳои ғайриқонунро пешниҳод мекунед ба ман? як меон ки ҳам мисол ям нисқош додакам ки мақсад ҳамиш хайбари барори ишбораи савдо ишбораи бахт ба сабаби рӯзгорӣ мекунам. вобаста ба ин қазия дар асоси моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуд. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб меравад. давоми ҳафтаи сипаришуда дар ҳудуди роҳҳои нақлиётгарди ноҳияи Восе аз ҷониби кормандони шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур дар натиҷаи амалинамоии рейду амалиёт ва корҳои санҷишию фаҳмондадиҳӣ як қатор қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷумла идораи намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо ошкору муайян карда шуданд. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Astra Гулаҳмадов Манучер, ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes Benz Олимҷон Сайдалиев, ронандаи автомашинаи тамғаи Nexi Ҷурахон Саидов ва ронандаи автомашинаи Opel Astra Фарҳод Абдуллоев истиқоматкунандагони ноҳияи зикргардида дар ҳолати мастӣ воситаҳои нақлиётро идора мекарданд, ки ин ронандагон сархуш аз ҷониби кормандони шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Восе боздошт гардиданд. инчунин ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Prado Тоҳирҷон Валиев бе иҷозатномаи махсуси сиёҳшиша воситаи нақлиётро идора мекард, ки ӯ низ боздошт ва нисбаташ протоколи ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода шуд. мавриди қайд аст, ки нисбати ронандагони сархуш бошад бо моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда дар баробари 5 сол аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт маҳрум гардиданд. ҳамзамон ба муҳлати 15 шабона рӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ ҷалб гардиданд.
طبق طلبات وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان، کارمندان سرایست خدمات دولتی آتش‌نشانی و جزء تام‌های آن در برابر برگزاری چرابینی‌های ضد سوختاری، اینچنین جهت پیشگیری استفاده بیهوده و برزیاد نیروی برق، سر وقت پرداخت نمودن مبلغ حق استفاده آن از طرف مشتریان و آشکار نمودن حالت‌های تصرف قوای برق پیوسته در مؤسسه و انشاءات مختلف، جای‌های عمومی و محله‌های اهالی نشین چرابینی‌های مقصدناک دایر می‌نمایند. وابسته به این از طرف کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی در جماعت دهات باغستان ناحیه شهرینه و خروی سودمند با فعالان و باشندگان دهات برگزار شد. از جانب گروه کاری ماهیت رعایت تحکیم وضع بی‌خطری از سوختار و وضع استفاده صرفه‌کارانه و عاقلانه نیروی برق به جمع آمدگان فهمانیده شده. از جانب اشتراکداران یک دلانه دستگیری کرده شد. در روند چنین چرابینی‌های مقصدناک معین کرده شد که شعبه معارف ناحیه برای گرم نمودن اتاق‌های کاری از واسطه بالرهای برقی بلندشدت فراوان استفاده برده به استفاده برزیادی برق راه داده می شود. همچنین در اداره مذکور در برابر مصرف شوی برزیادی نیروی برق همزمان بر رعایت معیار و طلبات قاعده‌های بی‌خطری از سوختار دقت ضروری داده نمی‌شد. از جمله تنظیم کابل و ناقل‌ها به طلبات قاعده‌های عمل کننده جوابگو نبوده در اکثر قطعه‌ها اوریان و آویزان به چشم می‌رسیدند. با مقصد پیشگیری نمودن حادثه‌های ناخوش سوختار در جماعت و شهرک‌ها، دهات‌ها، کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی در بین اهالی صحبت و کارهای فرماندهی گزارنده دستور سپارش‌ها داده شدند. مقصد گزارندن چرابینی‌ها پیشگیری نمودن حادثه‌های ناخوش سوختار در فصل زمستانی سال‌های 2020-21 میباشد. همزمان در هنگام گزارندن صحبت‌ها دستوردهی و اهالی عاید صرفه‌کارانه استفاده برده نیروی برق کار فرمانده گزارنده شد. چنین حالت ناگوار در شبکه‌های برق ناحیه شهرینو که خود باید تنظیم کننده استفاده مقصدناک نیروی برق باشد جای دارد. از جمله معین گردید که در سپر برقی وصل و نصب ناقل‌ها به طلبات جوابگو نبوده در اتاق کاری تنظیمگران از اسباب گرمی‌دهنده برقی در حالت صدموی قرار داشته استفاده برده میشد. ناظر تکنیکی اداره شبکه‌های برق چنین حالت جای داشته را شهری اساسناک داده نتوانسته از هر گونه دلایل‌های بی اساس حرف میزد. چنین حالت قاعده ویرانکنی‌ها از طرف گروه کاری در مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه مذکور نیز مشاهده شد. در اینجا حالت‌های استفاده لامپ‌های تفسون و همزمان صرف نظر شدن معیار و طلبات قاعده‌های بی‌خطری از سوختار جای داشتند که از بی‌مسئولیتی کارمندان شهادت میداد. وابسته به قاعده ویرانکنی‌های اشکار گردیده از طرف کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی سند و پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده جریمه تطبیق کرده شد. بینندگان گرامی، اوید صادرشوی همه گونه قانونشکنی و جنایت شما میتوانید توسط تلفن باوری وزیر کارهای داخلی 221 21 21 و یا به واسطه به رقم 02 محل زیست خود زنگ زده خبر دهید. اخبار وزارت کارهای داخلی را همزمان شما میتوانید در شبکه یوتیوب با حروفچین انگلیسی VKD TJ تماشا کنید. اینجا با شما خیر و خوش نموده برایتان آرامی و آسودگی و تنسیتی و خاطر جمعی را تمنا میکنیم.